дар вилояти Суғд 2497 нафар зан давоми 6 моҳи соли равон кӯдакони худро тавассути буриши қайсарӣ ба дунё оварданд. ин рақам гарчанде нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 54 нафар кам бошад ҳам, аммо ҳолатҳои номуваффақона анҷом додани амалиёт низ вуҷуд дорад. ин мавзӯъ дар нишасти матбуотии раёсати тандурустии вилояти Суғд мавриди баррасӣ қарор гирифт. Масалан, чанде пеш як ҷавонзан аз ноҳияи Зафаробод пас аз ба дунё овардани тифлаш бо роҳи буриши қайсарӣ дар натиҷаи амалиёти номуваффақона боз 4 маротибаи дигар ҷарроҳӣ мешавад. Сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Ҳабибулло Хайруллозода ҳолати мазкурро шарҳ дод. ҷарроҳии амалиёти ҷарроҳӣ ки якум маротиба гузаронда шуд бо нишондодҳо бемории чашм доштанд дар ваи тибби ҳамихел баҳодиӣ мешавад ки нишондоди амалиёт ба амалиёт гирифтан ҳаст нест. дар вақте ки ҳамин бемор қабул мешавад амалиёти ҷарроҳӣ мегиранд. дар ҳақиқат мо гурӯҳи бригадаи дастаи табибоне ки аз муассисаҳои вилоятӣ таваллудхонаи вилоятӣ мо равона мекунем бисёр ино корбарӣ карда ҳолати занро мӯътадил гардонда ба меҳмонхонаи вилоятӣ мо гирон мебинем. мана аз тарафи раёсати тандурустӣ якчанд маротиба консилиум бо ҷалби ҳамаи мутахассисои баландихтисоси соҳаи тандурустии вилоят, аз он ҷумла мо бо алоқа дар пажӯҳишгоҳи шаҳри Душанбе ва сарҷарроҳи вазорати тандурустӣ, сарреаниматолог, мо ҳамакти алоқа монда ба тариқи телемедисина бемора чӣ ки якчанд маротиба ҷарроҳӣ наҷот дода ҳозир бемор табобат дорад. то ҳол ҳар рӯз як маротиба аз акушер-гинекологи вилоят ва сарҷарроҳии вилоят ман ҳамин бемора мепурсам. дар ин давра 397 ҳодисаи фавти кӯдакон ва 5 ҳолати фавти модар ба қайд гирифта шудааст. мутахассисон гуфтанд ҳамаи ҳодисаҳои фавт пурра таҳлил ва сабабу омилҳои он таҳқиқ мекардад. ин ҳодисаҳои фавт бар асари гузаронидани буриши қайсарӣ набуда, амалиёти мазкур дар бештар ҳолат барои наҷоти тифл ҳангоми таваллуд гузаронида мешавад. ҳангоми бистарӣ намудани бемор унҷанда нишондодҳои асосӣ ҳаст ки ин яке аз нишондодҳои асосӣ таваллуди пешинаш бо буриши қайсарӣ гузаронида шудагӣ ё не. ин чиза баҳогузорӣ мекунем, ҳолати бемора баҳогузорӣ мекунем. ҳамина баҳогузорӣ карда мо ҳаракат карда истодаем ки ҳамин ҳар як буриши қайсарӣ асоснок гузаронида шавад. ҳама рӯза мо ҳар рӯз ҳисобота аз тамоми шаҳру ноҳияҳо оиди ин амалиёт мегирем. масалан як рӯзба то 120-130 таваллуд шавад, агар чанд то ҳамин бо буриши қайсарӣ мо ина маълумоташа мегирем ва асоснок гузарондани ҳамина ҳатман аз тарафи сармутахассиси раёсати тандурустӣ зери назорати қатъӣ ҷиддӣ гирифта шудааст. зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дода шуд ки дар ин давра ҳангоми гузаронидани санҷишҳои назоратӣ дар 39 муассисаҳои тиббии вилоят камбудиҳои гуногун ошкор гардидааст ки дар натиҷа ба маблағи 100 000 сомонӣ ҷарима шуданд. инчунин нисбати 54 нафар шахсоне ки ба камбудӣ роҳ додаанд пешниҳоди муҷозотӣ равона шудааст. аз тарафи муассисаҳо бештар ин дар қутиҳои ёрии таъҷилӣ ки фармоиши 25 ҳаст ва захираи доруворӣ муҳита истифода барашон гузашта иҷро накунем протоколҳои клиникӣ ё ки дар картаҳои ваҳо полипрагмазия мекунем, зиёднависии антибиотико аз ду зиёд ва риоя накардани талаботҳои дорухар бисёр ҳамхеваҳо ба назар мерасад. дар асоси ин протокол тартиб медиҳем ва пешниҳод барои муҷозот интизор. гуфта шуд ки дар ин давра 71 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ тарки кор карданд. сабабҳо гуногун буданд: муҳоҷирати меҳнатӣ, расидан ба синни навақа ва гузаштан ба кори дигар мебошад. масъулин гуфтанд ки ин камбудиро бо ҷалби мутахассисони ҷавон ки соли равон зиёда аз 400 нафар ҷавонони вилоят таҳсилро дар ин самт ба охир мерасонанд, ба кор қабул намуда ҷойҳои холиро пур мекунанд. инчунин вобаста ба дигар самтҳои фаъолияти муассисаҳои соҳаи тандурустӣ аз ҷониби хабарнигорон саволҳо пешниҳод шуд. то кадом андоза қонунӣ аст ҳамин даромаду баромади нақлиётҳо дар беморхонаи вилоятӣ махсусан пулакӣ гардидааст ва мо шахсан чанд журналистҳо вақте ки рафта гирифтем худамон бо ҳамин ҳолат
рӯбарӯ шудем вақте ки мо гуфтем ки ин дар кадом асос аст мо маблағро пардохт мекунем бигзор ба мо ҳамун чеккашро диҳед гуфтан ки мо чунин таҷҳизот надорем ки чек диҳем ва то кадом андоза ин қонунӣ аст дар беморхонаое ки ҳозир шумо номбар кардосид беморхонаи вилоятӣ инҷува ман маълумоти ки вай расман аст ё иҷору гифтагиш ҳастми вай маъруфчинои богонич нестам вай бепул унҷа мана мо муассисое ки мо медонем мана якчанд муассисао таваққуфгоҳ барои нақлиёт алоҳида ҷойгир шудагӣ афсӯс ки баъзе ҳолатҳо мешавад барои тамбашавии автомобилҳо ҳамин дар даромадгоҳи бисёр беморхона ман якчанд ҳодисаҳое ҳаст ки дар даромади беморхона якчанд нақлиётҳоро мемонанд барои гузаштани ёрии таъҷилӣ ё ҳангоми фаврӣ овардани бемор аз тарафи худи нақлиёти шахсӣ даромадан ба монеагӣ мекунанд барои танзим даровардан ҳозир мана чӣ хеле ки огоҳ ҳаститон дар беморхона яке аз беморхонаҳои калонтарини шаҳри хуҷанд таваффуқгоҳи калон ҳозир ба наздикӣ ба истифода дода шудааст беморхона баъдан дар беморхонаи вилоятӣ ҳозир мо имрӯз бо корбарӣ кардосим таваффуқгоҳ даромадаш умуман алоҳида мешавад мошин алоҳида нақлиёт ба даромадгоҳ мешавад ва даромадгоҳе ки аҳолӣ ё шаҳрвандон ё аёдаткунандон мешавад инам алоҳида мешавад марҳила ба марҳила ина танзим ба дароварда умуман нақлиёта аз даруни беморхона берун карданда фаъолияти 6 моҳаи 4 ниҳоди давлатӣ дар як нишасти матбуотӣ баррасӣ гардид. Хабарнигорон вобаста ба бурду бохти соҳаҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, санитарию эпидемиологӣ саволҳои худро пешниҳод намуданд, ки дар барномаҳои минбаъда гузориш медиҳем. Гузориши Уғулой Раҷабова, Супон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.